бародароне ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва аз дарди дандон азият мекашанд, ба рақамҳои дар экран буда дар тамос бошед ва аз номи канали Юрист TJ ба онҳо муроҷиат кунед, ба худ тахфифҳо бигиред. Ба ҳама намуд дарди дандон онҳо муолиҷа мекунанд. Ҳамаи шуморо он бародарони тоҷик интизоранд. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юрист TJ. Видеои нав ҷавоб ба саволотон ки ба мо пешкаш кардаги будани саволора. Инак пешаи саволора ҷавоб додан як чира ба ҳаматон хотиррасон карданем, чунки доир ба ҳами суҳбати морам савол бисёр ба мо пешкаш шидагӣ буд. Оиди 1.5 сола шидани хизмати ҳарбӣ чандин нафар савол доданд ки оё хизмати ҳарбӣ ҳамин лоиҳа ба имзо расид ки 1.5 сол мешава ё ки не. Албатта ки ин лоиҳа ҳоло ба имзо расидагӣ нест, чунки мо дар як мавзӯъ дар як видео қайд карда будем ки Вазорати Адлияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамин лоиҳаро пешниҳод кард барои 1.5 сола кардани хизмати ҳарбӣ. Мутаассифона ҳоло лоиҳа ба имзо расидагӣ нест ва хизмати ҳарбӣ чихеле ки пештар 2 сол буд, ҳозирам ҳамон хел 2 солай. Ва инак сар мекунем ҷавоб ба саволҳо. Сангинов нависад: салом алайкум бародар, шумо қайд кардед ки агар назди корманди гаи фарои 50 сомон ҷарима карда мешавад, лекин ин чиз дар худмон аҳамият наметиҳад. Айрӯи қонун бояд фуроем ё ин ки не? Чӣ хел кунем? Амира хушрӯтар фаҳмонед. Албатта ки мо дар видеои гузаштамон қайд карда будем оиди барнома дар бораи коркунои бозрасии давлатии автомобилӣ буд ва ҳамаша ба шумо фаҳмонда будем. Гуфтем ки вақте ки корманди гаи ронандаро манъ мекунад, дар ҳолате ки ронанда назди коркуни гаи агар фарояд 50 сомонӣ ҷарима карда мешавад. Мақсад ами любой ронандаро ки манъ кунанд, агар назди коркуни гаи фарояд 50 сомон ҷарима дорад. Дар ҳамин ҳолат агар коркуни гаи талаб кунад 50 сомон ҷаримаро, яъне ба кисаи хичане бо воситаи протокол 50 сомона талаб кунад, албатта ки вай айрӯи қонунай. СМ нависад: салом алайкум акаи Сормон, ростай меган ЗАГС карда намешавад то военный билет надошта бошӣ? Ба саволи ман ҷавоб мегуфтен хуб мешуд. Мо дар ҳамин бораҳо чандин маротиба аллакай суҳбат гузарондастем ки ҳамин гапҳо ягон далел ва асос надоранд. Али Нуруллоев нависад: салом акаи Сормон, агар повестка биёяду ба ман дар синни 18 бошам, мактабхон бошам, маро ба хизмати ҳарбӣ мебаранд ё ин ки на? Агар мактабхон бошӣ, моҳи май ки буд кардӣ, аллакай дар аблаваи тирамоҳӣ ба хизмат бурда мешавад. Дар ҳоле ки дар аблаваи баҳориро дар назар дошта бошӣ, ҳоло ту таҳсил кардестай, бурдан намешавӣ, гарчанде ки повесткарам ба номат биёяд. Бизнес канал TJ нависад: салом алайкум, масъалаи донишҷӯёни ба ватан баргашта ба ягон қарор фармон баромад оиди аблава ё барои дошта хизмат бурданда ҳақ доранд ё ин ки не донишҷӯён? Чӣ хеле ки мо дар ҳамин бора маълумот ҷамъ кардем, оиди донишҷӯе ки аз дигар давлатҳо бо сабаби ҳамун бемории хитоӣ ба Тоҷикистон баргаштанд, вай шахсиятҳо вай донишҷӯё бо тариқи интернет дарсҳои худшона омӯхтастанд ба маълумотҳои мо ва боз ба баъзе маълумотҳо ҳамихе хондему фаҳмидем ки мақсад ҳамун студентҳо аз баъди сентябр ба ҳамун давлатҳо бурда мешаванд ва таҳсили худро идома медиҳанд ва агар бурда нашаванд бо тариқи интернет онлайн дарсҳои худшона идома додастанд. Ба ҳамин хотир вайёрам донишҷӯ ҳисоб мехӯранд ва ба хизмати ҳарбӣ бурда намешаванд. Мубин нависад: салом алайкум, ин саволи маро ҷавоб диҳед. Ман гражданини Россия ҳастам. Двойной хона повестка омад, модарам имзо накард. Гуфт бачам дар Россия. Ба сари модарам баланд дод зад, модарам повесткаро даронд. Аблава гуфт мебарем маҳкам мекунем, то бачаат наёяд сар наметем. Ма гражданини Россия, модарам имзо накард, чӣ хел мешава? Амира ҷавоб медодем. Дар ҳолате ки агар имзо кардагӣ набоша, ягон намуд ҷавобгарии ҷиноятӣ ё ҷавобгарии маъмурӣ надорад. Аходник нависад: якай Сорбон, меган мактабҳоро маҳкам мекунанд, ростта яка? Агар ки ягон маълумот пайдо шид, дар шабакаҳои иҷтимоӣ пешкаш мекунанд ва морам агар ягон маълумот пайдо кардем ба шумо пешкаш мекунем. Ҳоло маҳкам накардем. Беха нависад: салом алайкум ака Созӣ, ман нав 17 сола мешавам. Моҳи апрелда ба хизмат ариза бинависам, маро қабул мекунанд? Ҷавоб медодем. Ба военкомати ҳамун ноҳиятон ариза пешниҳод мекунӣ ва мақсад дида мебароянд вазъи оилавитон авуд чанд писари чӣ хелие,
аризаро ки қабул кардан мебаранд ба хизмат, қабул мекунанд. Мактаби нав навистай. Ака амира дар видеои оянда гӯянд. Мегӯям баъди 21 март Россия рафтан наметавонӣ. Роста илтимос дар ҳамин бора видео кун ака. мутобиқи қонун, мутобиқи фармон агар ба назар бигирем, бисёр нафарҳо қайд мекунанд дар ҳамин комментарияҳо ки аз аэропорт гузашта намемонанд ё ки билет намефурӯшанд ё ки дигару дигар чизҳо. Мақсад шахсое ки синни солшон ба хизмати ҳарбӣ рост меояд ва ёра аз граница гузашта намемонанд. Не бародарои азиз, ин гап хато ай. Иҷа ҳолате дора ки мақсад дар айни аблава шумо ба аэропорт мерен ё ки ба граница мерен, дар ҳамуҷа коркунои ҳамин хизмати ҳарбӣ, коркунои аблава вуҷуд доранд ва ҳамун коркуно шуморо дастгир мекунанд. Аэропорт ё ки граница шуморо маън намекуна барои дар вақти аблава гузаштаантон. Дар ҳамун минтақаҳо, дар ҳамун ҷоҳо, дар ҳамун корхонаҳо коркунои аблава қарор доранд. Ба ҳамин хотир қарор доштани ҳавайё метавонад шуморо аблава кунанд, аз аэропортам ё ки аз границарам ё ки аз дигар ҷорам дастгир кунанд, ба хизмати ҳарбӣ бубаранд. Муслим нависад. Салом алейкум ака. Оиди аблава чӣ гуфтанен? Аблава мумкин ҳаст ё ки не? Дар ҳамин бора фикра ақидаи хитона мегуфтен. Оиди аблава ма чӣ гуфтанем? Оиди аблава агар аз назари қонун бигирем, аблава кардан мумкин нест. Раис шаҳр муҳтарам Рустами Эмомалӣ низ дар ҳар ами призве ки таъин мешава таъкид мекунад ки аз раҳ рӯ аблава накунен, то ки дар уҷа дар вақти аблава кардан ягон шахсиятш мумкин ба беморӣ гирифтора ё ягон касеро шумо дастгирӣ мекунед ки сину соли ҳамун ба хизмат нарасидай ё ки сину солаш аллакай гузаштагиай. Ба ҳамин хотир таъкид мекунад ки аблава накунен. Не ки бо аз дигар тараф ба назар бигирем бародарои азиз, агар аблава накунанд ҳеҷ кас ба хизмати ҳарбӣ намерава ба хоҳиши худаш. Мумкин ки бираванд, ҳеҷ кас не, мумкин ки биравад 10% одамо ба хоҳиши худшон, не ки ба 10% одам частои мо шумо пур намешава. Мақсад ки ҳеҷ кас ба хоҳиши худаш намерава. Каман одамое ки ба хоҳиши худшон мераванд дар ин бора агар ба назар бигирем. Ва агар ки аблава накунанд, частои шаҳру ноҳияҳо холӣ мемонанд ва ватани моро ки муҳофизат мекунад. Як миллати бегона омада дар ватани мо хизмат намекунад ё ки ватани моро нигоҳубӣ намекунад. Бародарои азиз, Рома Бобоев нависад. Салом алейкум акай Сорбон. Ҷавоб тенакард. Як зан гирифтам, баъд як кӯдак маҷбурӣ хонагиҳои духтар омада духтара бурданд. Аз байни як моҳ гузашт, боз зан гирифтам безакс. Ишам монанди ҳамун баъди як кӯдакдор шудан маҷбурӣ хонагиҳои духтара омада бурданд. Ма чӣ кор кунам? Қонун чӣ мегӯяд дар ин бора? Узри зиёд бародари азиз, камтарак савол як хеле навистай ки дар хонданаш одам ба мақсад камтар ханда меояд, барое ки навистай ки як зан гирифтам айхона мақсад хонагиҳош омада бурдам, боз зан гирифтам. ишам ҳамин хе. Ака дар ин бора аз назари қонун ба назар гирифтанӣ бошӣ, мақсад дар инҷа нанавистай ки чиро дар назар дорӣ, ҳамин хеле навистай ки аз назари қонун. Аз назари қонун мисол барои кӯдак дар назар дорӣ ё ки барои молу мулк дар назар дорӣ ё ки барои ягон даъво кардан дар назар дошта бошӣ. Барои молу мулк агар бигирем бародар, ба воситаи аҳдномаи зани шавҳарӣ метавонед даъвои молу мулк кунӣ ки вай дар ҳамсари якумат мақсад ба вуҷуд омада метавонад, агар закс кардагӣ бошед. Ва агар дар ҳамсари дуюмат дар назар дошта бошӣ бародари азиз, аллакай дар инҷа худат гуфтӣ ки мо закс надорем. Закс ки надошта бошед, шумо аҳдномаи зани шавҳарӣ надоред. Аҳдномаи зани шавҳарӣ ҳамун чизеро мегӯянд ки мутобиқи кодекси оила омадагӣ дар вақти бастани акди никоҳи зану шавҳарӣ ҳуҷҷате ба шумо пешниҳод карда мешава ва ҳамун ҳуҷҷата зану шавҳар тасдиқ мекунанд, дастхат мемонанд ки аз ҳамин рӯз мақсад шумо зану шавҳар ҳастен ва чӣ молу мулке ки байни шумо хитон ба даст меорен, баъд аз бекор кардани акди никоҳ ҳамон молу мулк баробар тақсим карда мешаванд. Ва агар дар бобати фарзанд дар назар дошта бошӣ ки фарзанддора худат бигирӣ, бо ягон роҳ гирифта намешава фарзанда, мақсад алимент пардохт мекунӣ, дидорбинӣ мекунӣ бо ҳалномаи суд, бо тариқи ҳалномаи суд ба фарзанд дидорбинӣ мекунӣ. Ва ҳамин қадар маълумот буд бародар расондаем. Аҳмадқулов нависад. Салом бародар, ман ба шумо як савол дорам. Мо дар Россия кор мекунем, чӣ қайки маош мегирем, ба ҳамон оиламро мепоем, зиндагиро мегузаронем. Ана акнун савол, мо патент месупорем ва 13 бор налог мегиранд. Ҳамин налога или сумма патента чӣ хел возврат кардан мумкин?
ман намедонам бародар дар бораи патенти гуфтагӣ ту Федератсияи Россияро дар назар дорӣ, ту пардохт мекуниву бо ура вазурат ба фикри шахсӣ има ки ин чиз номумкин аст вақте ту суми давлата пардохт бикуниву бо ура вазурат гирифтанӣ бошӣ. Диловар Ҳамидов нависта: Акай Сорбон, дар Тоҷикистон қалинги зангирӣ чанд сомон шуда? Қалинги зангирӣ, бародарои азиз, мутобиқи қонуни нав 60 000 сомон. Камтарак шӯхӣ кардем бародарои азиз. дар ҳамин бора чанд бор ма ба шумо гуфтам ки ҳар кас вобаста аз вазъи шароити худаш дар кодекси оила ё ки дар кодекси китоби танзим омадагӣ нестае ки ту ба фалон духтар фалон қадар миқдори пула пардохт бикун ва баъдан ура ба занӣ бигир. ҳар кас ки ба худаш чӣ қадар шароите дора, вобаста ба ҳамун шароиташ 5 000 сомон, 10 000 сомон, чанд қадаре ки шароит дора, ҳамун қадар. Мақсад тоҷико худмон як матал дорем ку мегӯянд ки ҳар кас почаша чени курпаш дароз мекунад. Ба ҳамин хотир бародарои азиз, сума омадагӣ нест дар қонун ки ту ҳамин қадар сум успор. Алек нависта: Якай Сорбон, мо дар оила 2 нафар писар ҳастем. Бародари калоним гражданини Россия ҳаст. 6-7 сол шид. Ман яка писар туғрӣ кардам. Мара аблава мебаранд. Аллакай яка писар қонунӣ ки туғрӣ кардагӣ бошӣ ба хизмати ҳарбӣ бурда намешавӣ. Антон Нуров нависта: Брат, як савол. Праваи тоҷикӣ қати метавонӣ такси ё газел кор кунӣ Россияда? Умуман мақсад кор да мера Россияда. Праваи тоҷикӣ дар Россия тоқа ба ҳамин роҳ ба кор меояд ки мақсад мошини худат қати мегардӣ. Барои кор кардан, кору фаъолият кардан, мақсад дар мошинҳои мусофиркашӣ агар кор будроӣ, албатта ки праваи российский дар кор. Уламои Тоҷикистон нависта: Ассалому алайкум. Мо метавонем ки ба хоҳиши худ хизмат равем ва ба хоҳиши худ ба кадом часте равем, дар ҳамон част хизмат кунем. Не бародар. Алиҷон Собиров нависта: Салом Акай Сорбон, ман дар шаҳри Россия ҳастам. Брат, барои ман аз военкомат повестка омадай, бародари калоним имзо мондай. Ягон чиз мешава брат ё ки не? Бародари калонид имзо ки монда боша, ана ҳамон бародари калонид уҳдадорай ки тра гирифта биёра. Дар ҳолате ки имзо мемонӣ, мақсад бародари ту имзо мон, дастхат мон, вай аллакай розигии худша дод ки ман додари худма ҳозир мекунам. Имзо мондан ҳамун маънура дора бародар дар ҳамун повестка ки вай дастхат мон, розигии худша дод. Дар ин ҳолат саркашӣ кардан мумкин нестай ва омадани ту ҳатмия. Муҳиддин нависта: Салом алайкум ака. Дар ҳолати мастӣ қарор дошта бошӣ, мошин ҳайкунӣ, чӣ намуд ҷавобгарӣ дорад? Дар ҳолати мастӣ қарор дошта бошӣ агар бародари азиз, мақсад дар ами китоби гаӣ омадагии моддаи 332 дар ҳолати мастӣ рондани мошин 17 000 сомон ҷарима дорад. Як герой нависта: Салом алайкум бародар. Дар бораи ҷавобгарии ҷинояти ноболиғо ягон маълумот дорӣ? Ҳамира як кам тарак мефаҳмондӣ ки чӣ хелияй. Дар бораи ҷавобгарии ҷинояти ноболиғон дар моддаи 86 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон омадагие ки шахсе дар вақти содир намудани ҷиноят ноболиғ ҳисоб мешавад ки сину соли 14 солагиро пур кардагӣ ва аммо ба 18 солагӣ расидагӣ нестай. Яъне ки дар моддаи 86 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамин хел қайд кардагианд ва ба ноболиғоне ки ҷиноят содир намуданд мумкин аст ҷазо ё чораҳои маҷбуркунӣ дорои хусусиятҳои тарбиявӣ дошта таъин кунанд. Баъд дар моддаи 87 омадагии намудҳои ҷазое ки ба ноболиғон таъин карда мешавад. Якум намудҳои ҷазое ки ба ноболиғон таъин карда мешаванд иборат аз ҷарима, маҳрум кардан аз ҳуқуқи машғул шудан ба фаъолиятҳои муайян, корҳои ҳатмӣ, корҳои ислоҳӣ ва ба ҷиноятҳои вазбин агар даст бизананд, маҳрум сохтан аз озодӣ. Инак бародарои азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. Боз ягон саволи дигар боша, саволтона метавонед дар поёни ҳамин видео ба мо пешкаш бикунед. Дар канали ма юрист Тиҷей подписатсия кунед. Дар паноҳи Аллоҳ бошед ҳама каса.